салом алайкум дӯстон, ба ҳама маълум аст ки каналҳои 53 звук есть, изображение нест. Ба ҳама маълум аст ки ҳам хеле шидагӣ аст. Ин технический проблема аст. Пеш соз буд, баъдам тариш шид бародаро. Мақсад ки айби прошивка нест. Нагӯем ки айби ҳисоби прошивка хеле меша. Ай ҳамада ҳами тариш шидагӣ аст. Ай ҳамада ҳами тариш шидагӣ аст. Барои ҳамин дигар 53 тамом, фақат 85 бародаро. 85 да каналҳо ҳама қоидави кор кесад. На студии Karma Enter. Ҳамаш қоидави 85. Ҳамаш мегира. Сейчас неделя-полторы, и мы дойдем до линии. Живая природа. Я чиз дигар бародаро бигӯм ки ин Болливуд он кор мекунад. Ята юдташ сӯзай. Ина Болливуд. Болливудш сӯзай ята юдта 53 сӯзай. Дигариш намеша. Кино ужас уже хеле проблемаи. Гуфти ҳамон рӯзҳо звук есть, изображение недам хел шида. Бародаро хай ин ҳами тари барам гуфтам ки ба ҳамаи клиентҳо ҳаминро гуфтаниям ки 53 тамом. Ин чиан соз будай? Рен ТВ созай. Домашний. НТВ. РТ Планета созай. Первый канал. Любимое кино. Первое заведение уже успешно работает. Хулоса дахташ Может ли вам что-то перепадет? созай дигарош. Звук есть, изображение. Лучи бародаро 85 бигзарем, ки ҳамаи каналҳо қоидави кор мекунанд. Бе проблема ҳамаи каналҳо кор кесад. Бародаро интари бохи дар паноҳ Аллоҳ бошед.